салом дӯстони азиз, фирӯз ҳастам дар хизмати шумо ва имрӯз мехоҳам ки бо шумо дар мавзӯе ки бисёре аз шумо пешниҳод кардед ва гуфтед ки оиди ана ҳамин мавзӯъ суҳбат намоем. Мехоҳам ки каме суҳбат дошта бошем ва барои шумо фаҳмонам. Мавзӯи мо ном дорад банкрот мешавӣ. Агар аҳамият дода бошед, бисёре аз одамон ҳангоме ки онҳо ба ширкати Фаберлик мебиёянд, ё ин ки ҳангоме ки онҳоро ба ширкат даъват менамоӣ, ё ин ки онҳоро ягон наздиконашон даъват менамоянд, бисёре аз одамон ҳамин хел мешунаванд ки банкрот мешавӣ, ин корро накун, ин барои ту нест, мана духтари ҳамсоя кард, банкрот шуд. Ҳамин хел шуморо аз роҳ мезананд ва ана ҳамон одамоне ки шумо онҳоро даъват кардаед, ана ҳамон одамонро низ бисёртар ҳамон шахсони наздикашону хешу табору ҳамсояҳову ҳамсинфону ҳамкурсонашон низ аз роҳ мезананд ва мегӯянд ки нарав Фаберликда кор накун, банкрот мешавӣ. Ҳамин хели сухан мекунанд, ҳамин хели гапҳо ҳаст. Ва имрӯз ман мехоҳам барои шумо ана ҳамин сирро кушоям ки барои чӣ одамон дар Фаберлик банкрот мешаванд ва умуман ҳамин банкротшавӣ дар Фаберлик ҳаст. Ва боз ман мехоҳам ки сабабҳои асосии банкрот шудан дар ширкати Фаберликро барои шумо хотиррасон шавам ва гӯям ки кадом корҳоро кардан дар кор дар ин бизнес муваффақ шудан дар кор ва кадом корҳоро кардан дар кор, то ин ки мо шумо банкрот нашавем. Хуб, ман мехоҳам аввалин дараҷа аз собиқаи худам барои шумо фаҳмонам ки ҳангоме ки ман низ ба ширкати Фаберлик омада будам, маро наздиконам гуфта буданд ки Фаберликда кор накун, ту як бача изо намекашӣ ки дар Фаберлик косметика мефурӯшӣ, ё ин ки ҳамкурсонаму ҳамсинфонам мегуфтанд ки мана дигар одамон банкрот шуданд, ту як бачаи калон шарм намедорӣ ки борфурӯшакӣ карда хона ба хона мегардӣ. Ҳамин хели гап мезаданд, ҳамин хели маро аз роҳ мезаданд. Ин дар ҳама ҷо ҳаст дӯстони азиз. Агар шумо хоҳед ки дар ширкати Фаберлик муваффақ шавед, шумо бояд ки ин рӯзҳоро аз сар гузаронед. Бе ин намешавад. Баъдан ман мехоҳам якчанд сабабҳои асосии банкрот шудан дар ширкати Фаберликро гап занам. Бале, бисёри одамон дар ширкати Фаберлик банкрот мешаванд. Ин ҳақиқат дорад ва сабабҳо дорад. Ана ҳамин сабабҳош агар шумо ки донед, дигар шумо дар ин бизнес дар ширкати Фаберлик банкрот намешавед ва инро низ кӯшиш мекунед ки ба одамони худ фаҳмонед. Яке аз сабабҳои банкрот шудан дар ширкати Фаберлик дар он аст ки одамон ширкатда мебиёянд, онҳо интихоб мекунанд имконияти фурӯшандагиро. онҳо мехоҳанд ки дар одамон фурӯшанд. Масалан, мегӯяд ки ман мехоҳам ки даромади ҳаррӯза дошта бошам, даромади тез ба даст биёрам ва ман фурӯшандагиро интихоб мекунам, ҳамин рӯз мефурӯшам ва аз ҳисоби ҳамин фурӯш кардагии маҳсулоти фурӯхтам барои ман кисапули бимонад. Ва ин одамон фурӯшандагӣ мекунанд, аммо дар охир банкрот мешаванд. Ва сабаби асосии банкрот шудани ин одамон дар он аст ки ин одамон қарз медиҳанд. Агар аҳамият дода бошед, баъдан ҳамин хел одамон жалоб карда мегӯянд ки масалан ман банкрот шудам, баъд онҳоро ҳамин хел пурсон мешавем, мегӯем ки ба фикри шумо барои чӣ банкрот шудед? Баъд савол медиҳем ки шумо қарз додед? Баъд онҳо мегӯянд ки бале, масалан дар хонагиёмон қарз додам, дар дугонаҳоям, дар дӯстонам, масалан дар шахсони наздик. Баъд барои онҳо ҳамин хел мо мегӯем ки ширкат барои шумо қарз медиҳад. Онҳо дар ҳайрат мемонанд, мегӯянд ки не. Баъд мо мегӯем ки барои чӣ шумо қарз медиҳед. Ягона сабаби бебаракат шудани ҳамин фаъолияти шумо дар тамоми кор, дар ҳамин соҳаи бизнес, дар соҳаи хариду фурӯш дар он аст ки шумо қарз медиҳед. Бизнес ҳама вақт бояд ки бизнес монад. шумо бояд ки равобити бизнесро дар бизнес ҳамон чӣ хеле ки дружба, служба мегӯянд, ана ҳамин дар бизнес бояд ки шумо чӣ хеле ки бизнес ба ҳаст, ана ҳамон хел рафтор кунед. Вай фарқ надорад, вай одамон наздикони шумо ҳастанд, ҳам синф, ҳам курс, хешу табор. Шумо маҳсулота аз ширкат пул дода мегиред ва шумо ҳатман бояд ки пул гирифта фурӯшед. Шумо қарз медиҳед ки мана имрӯз мебиёрад, пагаҳ мебиёрад, ин хелқатӣ намешавад пешравӣ. ва шумо оҳиста ҳамин пуле ки шумо худатон сарф кардед аз одамони наздикатон ҷамъ карда гирифта наметавонед. Барои ҳамин шумо оҳиста ба банкрот шудан меравед. Барои ҳамин дӯстони азиз, аввалин дараҷа агар шумо хоҳед ки дар ин бизнес мисол банкрот нашавед, одамоне ки фурӯшанда ҳастед, шумо ҳеҷ вақт қарз надиҳед. ана ҳамин қарз додан шуморо дар ин бизнес банкрот мекунад.
дуюм сабаби банкрот шудани одамон дар чи аст ки онҳо дар бораи маҳсулот ҳеҷ чиз наметонанд. Масалан, вай фурӯшандагиро интихоб мекунад, мехоҳад ки фурӯшад, мегирад маҳсулота, дар дигар одамон мехоҳад ки фурӯшад, вай клиенташ дар вай савол медиҳад ки ҳамин маҳсулота дар бораш гап зан, чӣ хубиё дорад, ё барои ман масалан дар бораи ҳамин хел мушкилиам маҳсулот дар кор, барои ман тавсия деҳ ки чӣ маҳсулотро ман истифода барам. Вай одам худаш тавсия дода наметавонад, барои ки дар бораи маҳсулот маълумот надорад. барои ҳамин вай маҳсулоташа дига одамон намехаранд ва ҳамин хел оҳиста-оҳиста ба банкрот шуда рафтан расида мегиранд. сеюм сабаб ва аз ҳама сабаби асоситарин дар ин бизнес банкрот шудан ин аз наставникони шумо вобаста аст. дӯстони азиз, наставник ду намуд мешавад. якум намуд наставнике аст ки вай танҳо фикри худашро мекунад ва 90% одамоне ки дар ширкати Фаберлик банкрот мешаванд, онҳо дар командаи ҳамин наставниконе ҳастанд ки фикри худашонро мекунанд. Масалан, агар ман наставнике бошам ки фикри худамро кунам, ман ба консултант мегӯям ки масалан бори динёра заказ ки бурда фурӯш. Вай консултанти бечора мебиёяд, бор заказ мекунад, дар ҳамун хонашон чанд сомоне ки капитка кардагӣ аст, мебарад ба умеде ки ман ҳамин борро фурӯхта метавонам. аммо вай борро мутаассифона фурӯхта наметавонад, барое ки чӣ мумкин ки дар бораи фурӯшандагӣ ягон фаҳмиш надорад, мумкин ки дар бораи маҳсулотҳо маълумот надорад, маҳорати фурӯшандагӣ надорад ва бисёртар қарз медиҳад. ва пагah шуда он шахс банкрот мешавад. Вай намегӯяд ки наставникам барои ман хато фаҳмуд. Вай мегӯяд ки чӣ ширкат дурӯғ аст, ин бизнес дурӯғ аст, ман банкрот шудам, ман намехоҳам карда. Вай дига одамои наздики вай ки агар хоҳанд ки ин бизнеса кора сар кунанд, вайёрам аз раҳ мезанад ки шуморам банкрот мешавем, барое ки ман натонистам. хоб баъд дуюм намуд наставник аст ки наставнике ки вай ҳама тарафа фикри консултантро мекунад, фикри шуморо мекунад. агар ман ана хел наставники хуб бошам, ман барои шумо мегӯям ки шумо вақте ки ширкати Фаберлик омадед, аввалин дараҷа шумо ҳеҷ гоҳ фурӯшандагӣ накунед. шумо маҳсулотро барои худатон истифода баред ва кӯшиш намоед то ин ки дигаронро даъват намоед то ин ки онҳо низ маҳсулотро истифода баранд. ва агар барои шумо фурӯшандагӣ писанд омад, шумо хостед ки фурӯшандагиро интихоб кунед, ман наставник барои шумо маҳорати фурӯшандагиро меомӯзонам, қарз надоданро меомӯзонам ва дар бораи маҳсулот чӣ хел маълумот гирифтану ба клиентҳо пешниҳод кардану бо клиентҳо муошират карданро меомӯзонам, то ин ки шумо пагоҳ вақте ки фурӯшандагӣ кардед, банкрот нашавед. ана ҳамин сабабҳо аст, дӯстони азиз, барои он ки дар ин бизнес бисёр одамон банкрот мешаванд. саломат бошед, наставникони бузург бошед ва бисёртар кӯшиш кунед ки одамонатонро ба бизнес даъват намоед, то ин ки онҳо команда кунанд. ва кадоме аз одамони шумо агар хоҳанд ки дар ин ширкат фурӯшандагӣ кунанд, онҳоро маҳорати фурӯшандагӣ, дар бораи маҳсулот маълумот ва қарз надоданро нишон диҳед. то боздид, муваффақият ва баракати кор.